ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар WhatsApp имои крамуда 865 имо WhatsApp дорад, метавонед сурат маълумот шуда дар амин роӣ кунем, мо рекламада мегузорем. дар имрӯз навор ҳастай комбайни фурӯшӣ Daewoo Nexi, Kia Rio, Opel Hatchback, Opel Caravan, Opel Astra, Toyota Camry 2, Hyundai Avanta, Daewoo Matiz ва сечкаҳои объёмӣ ва сечкаҳои простой ва дигар навъи мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон қабул кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед, ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда чӣ мошине ки шумо дар комментари менависед, мо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат навори мошинои арзон ҳастанд. ва курси имрӯза 120 сомонӣ аст. навор асар мекунед, то охираш тамошо кунед. маромад, рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф, ба ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. якам комбайни фурӯшӣ ҳастае, ки срочнаи комбайни фурӯшӣ Niva FE соли 2009 сол истеҳсоли Россия. яъне ки комплектаи ҳама ҷош кор мекунад. навай сайсани хуба якдаст гаштагие. хоб мотор мега 6 силиндра мега соҳибаш қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбурда. нархаш хоб 240 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. 2009 сол нав комбайн Niva FE истеҳсоли Москва, Россия. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшуни рақамҳои мегафон кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. метавонед промои дар рақамҳошон промои метавонед дар WhatsApp-ам занг занед. ҳардаш ҳам WhatsApp ҳам номерош кор мекунад. ай 240 000 мега бо муомила ва савдои худ дорад, ки ҳамин комбайн ҳамин ҳолати ҷонони беҳтарин дар ҳамаш комплект дорад. шамотяк, обши, ҳама чиз ҳамин қоидавие, ки фақат ҳамин сарқинак мегирем кор мекунем. хоб маромад, дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз худашон гиред. нашод сумош мега арзон ва савдо дорад. чотка мега Niva FE комбайн. маромад, ҳозир занг занед. мегзарем ба деи мошини фурӯшӣ. Kia Rio ҳастае, баъдро ки нав тоҷикистон дуромадаги ҳастае, ки ҳам растамошка ҳам берастамошка. нархша ҳозир фаҳмода мегем. Kia Rio соли 2013 сол 34 бензини холӣ, объём мотори 6 литра, коробка механикаи сайсани мошини баъдро беҳтарин мошин, кондиционер, электропакет, пробег радноиш 170 000 пробег дорад, яъне кам гаштага ва мошин такси гаштагӣ нест, мошин якдастае. мошин айни ҳол дар душанбе. нархаш бо растамошка 105 та, агар берастамошка 90 000 сомонӣ бо муомила дорад. вариантҳои алиши ҳам ҳастае. алиши ба Toyota Camry 2 солҳои 2010-2011 боша мекунад алиш ва Mercedes E-Class солҳои 2008 ва 2009 боша мега алиш мешавад. мошин беҳтарин ҳолат дай. ҳама ҷош кор мекунад. мошин кам гаштагие. берастамошка нархаш 90 та, ба растамошка нархаш 105 та, бо ягон сум муомила мекунад. мошин наваи Москва вардаги дар территорияи Душанбе дае. хоб ина рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия, кадомаш интихоб кунед. хитон занг занед. рақамҳои Тоҷикистон мегафон, рақамҳои Россия промои кор мекунад. метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. ва дӯстон, агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотша мо дорӣ кунем, мо реклама мекунем. фақат лайка фаромӯш накунед, гузоред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае, баъдро ки срочнаи светои сафед. соли 2006-1996 сӯзишфурӯш газ бензин, объём мотори 6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ходовой навкардагӣ, электропакет, дискаҳои простой.
خب скамейка чихол магнитофонамаш кор мекунад. нархи мошина мега 11000 мегем бо арзон карда метем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. вариантҳои алишам ҳаста. ягон Opel Caravan боша мегам мошини Caravan кати вариантҳои алиши дорад. сумаки нархи 11000 мошин дар шаҳри Бухтар, рақамош рақамои Россия. ҳам промой кор мекунад, ҳам дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. 7 моҳ ҳуҷҷат мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. агар ягон саволои иловагӣ, ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмида, рақамошро дар шумо занг занед, дар WhatsApp нависед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. ва дӯстон, ногуфта намонад, шумо дам агар ҳамхари мошинои майдаи фурӯшӣ, ягон аппаратҳо, ягон техника, ягон хона, замин, квартира, обшим чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат ва мо чорои кунем, мо рекламада мегузорем. то имрӯза чандин намуд доруҳои гиёҳиро истифода бурда гирдӣ, лекин результат надода. мехоҳӣ ки нормальни результатта бузбалаша, яъне ки фарбеша, ина марҳамат самивони оригинални барои шумо тавсия метиҳем. бо боварӣ, бо гарантия результати хуб ту метиҳад. барои маълумотҳои бештар ба мутахассисои ширкати шифофармо занг занед ва шумо маълумотҳои бештар медиҳад. инҳо сабаб худо шифо, шифофармо ҳамрози шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Cybertruck ки соли бароишаш 2008 сол 36 газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Corolla D Дубай ки пеш мега қати ахибуш се кардагия. мошин ҳолати хуби Дубай, хоб Corolla се кардагия. кондиционер, электропакет, светои серебристи, диска хай, мошин ҳолати хуб дае. нархша мега 75 та мегем, бо хай хатчон муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, рақамошон мегафон. Toyota Corolla се кардага дра 75 нархи арзон, бо рафта аз пеш бинем ва хатчон муомила кунед. ва дӯстон азиз, аз кадом маркаи мошин ба шумо мақсад ки маъқул боша, мақсад ки мехаред, дар комментария пурра кардан аст ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо пешкаш кунем. мо дар видео оянда аз фурӯшанда пешкаш мекунем. шумо хоб лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва имконият бошад силкаи навори моро дар имо, тиктокай, ватсапай, телеграмай, кадом сайти бошад силкаша подписаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Matiz. соли бароишаш 1999, 34 бензини хӯли, объем мотораш 1 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега нав кардага 1 сола. خب دیسک‌های پلاستیک، دیسک‌های فاصلچه، اوشون کاپاک دیسکای، سویتای سریبریتی سالونشم توزه کرد. نرخ ماشین 17000 است. با سودای خوبم میشود. خب این رقم‌های تلفنی صاحبشون مگافون. اگر کدوم شما دکی معقول باشه، معلومات خودی زنگ زنید و معلومات بیشتر و انیشه از خودشون گیری. فقط لایک فراموش نکنید گذارید. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با سرحد قزاقستان گذشته رفته بیان کامفورت ما با شما توصیه میتیم پرستیچن گرانیسه اکای بگزاد رو. این اکا زیاده ای 10 سال است که در امی سوها کار میکنه. در امی سوها یعنی که با سرحد رفته اودان بردن میورم. خب شما رو از تریتوری مسکو، ماسکوفسکی اوبلاست، تریتوری مترو و دیگر تریتوری لوبلینو اومده خودشون قبول میکنن و با سمت قزاقستان سوق و سلامت برده میورن. نرخ بردن اومدن با مصلحت طریق ماشینای کامفورت چند نمود ماشین دارن که هر روز رست دارن. ماشین باید درنوش لوکس است. این های ماشین خودشونه درنوشون لوکس است. کانسانر وای فای دارد. خب دو تا رقم، هر رقمشون واتساپ ایمو داره و رقمشون 24 ساعت کار میکنند. اینامی کانال ما که سخن کنیم با یگونسون معامله میکنن. هر روز رست دارن. خب یگون سوالو ایلاگی باشه، یگون معلومات چه خوین اگر فهمیدن شما در همین رقمشون نویسید که زنگ زنید همه‌شو با شما فهمیده میتونن. مرحمت. مگذاریم با ششم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی هسته که سروچنای مرسدس بنز کلاس اچ سالی برایشش 1996 34 گاز بنزین، объем мотораш 2 لیتر، коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин светои сафед, мошин ҳолати хуби беҳтарин мега соҳибаш. мошина мега омада аз пеш бин мега соҳибаш, яъне ки раҳмат меги. мошина мега омада бин ҳайкин раҳмат меги мега соҳибаш. нархи мошин 46000 сомони аст. бо савдои хуб мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошинча ранги объёмни кардагия мақсад. خب این رقم‌های صاحبشون مگافون هستند. معلومات ایلاگی خوین اگر فهمیدن همین سرچ مرامت شما زنگ زنید با شما همش فهمونده میتین. خب ماشین، خانه، زمین، کوارتیره، چی محصولاتی که برای رکلام کردن باشه مرامت پیشکش کنیم، رکلام میکنیم. از کدام مارکه ماشین با شما لازمه نویسی پیشکش میکنیم و لایک رو فراموش نکنید. گذار نوارا خواهش میکنیم پادلسش کنید.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузифи хечбек. соли бори 1695 сӯзфуреш газ бензин объем мотори 6 литр коробка механика мошини мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 10 моҳи дигар танировка дорад, 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, салон тозакай, калпакҳои простои балоншам ҳолати кори мошин мегӯяд сайсияни чотка нашуд чашкош ягон чи гуфтагӣ нестае. нархи мошина мегӯяд 30,000 мегӯям бо арзон карда метиҳем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рақамҳошон Вавилон ҳастае. хоб прамо мегӯяд дар рақамҳо занг занед. дӯстони азиз 30,000 сомон бо савдо мешавад. хай 10 моҳ танировка доштае. мошин дар Душанбе 30,095 сом хай арзанда танировка доштае бо сайсияни хуб, инам хеле светов. агар ки ба шумо махқултон ки бошад марама занг занед, дигар маълумота аз худашон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки Hyundai Avanta светои селебристи. соли бори 2008 сол сӯзфуреш бензин объем мотори 6 литр коробка автомат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор соз, хадавои соз, коробка соз мошин мегӯяд хай дӯстон азиз инам хеле нархш арзон 52,000 сомонӣ аст ки намедонам ки чӣ расход дошта бошад. нархи мошин 52,000 мошин дар шаҳри Исо рақамҳошон мегафон. хоб чӣ саволе ки доред чӣ маълумоте ки мехоҳед агар фаҳмида аз замин рақамҳошон бештар маълумотшо гиред. камтар мегӯяд агонсо муомила дорад беҳуда мегӯяд илтимос нороҳат накунед фақат харидори аниқ. мумкин мошин хай ягон расход дошта бошад метавонед тариқи телефон аз худашон гиред. ба хотири меҳнатҳои мо алайкиро фаромӯш намекунем мегзорем ва дӯстон азиз имконат бошад силкаи навори моро дар кадом сайт мебинед сайтода падисаш кунед ва ягон реклама бошад метавонед рӯй кунед. агар ягон мошин мехарем дар комментар нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшонда пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузифи караван универсал светои сафед. соли бори 1697 сӯзфуреш газ бензин объем мотори 8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моториш 8 буда 4 дисковери престиж. хоб балоншам хай средния дӯстон азиз мошин фақат ҳамин карта кузов мегӯяд код дорад, дигар моториш мегӯяд 100%. 97 сом каравани сафед, дискови фасо, салон тозак, кузов камтар код дорад, дигар моториш 100%. нархи мошин мегӯяд 17,000 аст бо арзон карда метиҳем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакида. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона кадомишонда ки мақсад маъқул аст ки мехарем метавонем маълумотша бо аз худашон пурратар гирем. фақат лайка фаромӯш накунед гузорем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. бояд тайга аст бадрон ки Mercedes-Benz C-класса сечка бо нархи арзон срочно. соли бори 1694 сӯзфуреш газ бензин объем мотори 8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин светои сафеда камтар хай мелич кодора ки мошин ба хайра чотка мегӯяд соҳибаш. нархи мошин 32,000 аст ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рақамҳошон мегафон аст. кадомиш буда ки мошинча ки маъқул ки бошад марама занг занед бештари маълумоти пураша аз худашон гирем. ва аз кадом маркаи мошин ки ба шумо лозима мақсад ки мехарем дар комментар нависед, мо агар ёфтем ба шумо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.